Салом алейкум, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад, ки аввалш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар мардуми ниёзманд ва дастбахайра бо чӣ мегӯянд, мардуми камбағалу бо бечораву дармондара мақсад кӯмак мекунед. Дӯстон, мо алҳамдулиллоҳ ҳиҷомаи худмонро кушодем. Баъди ҳиҷома хай бародарое пайдо шуданд, ки мақсад билет мефурӯшанд. Мо қариб як сол шид бародара мешиносем, Орзубоя че юрист МСК, короче, каналаш. Дӯстон, ман акам чӣ мегӯям, қилс ки кабазани прямой, бигзор мардум бихандам. Ай рӯзи болатан Орзу юрист шид. Бале, Орзу юрист. Мақсад, дӯстони азиз, ҳамин рақамҳои 0909 мебине, ина Ҷонибек мақсад шогирдча мегира, чӣ мефурӯшад? Билет. Дар ҷои худ мо дар офис ҳам ҷои билетфурӯшӣ шуда пеши худ мо, метавонӣ ба боварӣ биёӣ, ҳаминҷа билетҳоро иншаллоҳ бихарӣ. Иншолло 24 соат ҳаракат мена, ҷавоб бига дар билетҳо, ҷавоб бига. Бо ковид повид муқим ҳамаша мекунад. Худшон гап зана, короче, дар ин тема бо хубтар гап зана. Так, салом алейкум, бародаро. Аз ин рӯзи боратан мо дар ҷои Кори Салоҳ ва акай Бобоҷоншон, ки ҳиҷома мекунанд, як касара кушодем, як точка дар метро Молодёжный дорем. Дидем, точкара дар ҳамин ҷа кушодем, ки мисол бародаро биёнд, боварӣ карда бигиранд, 100% беташвиш. И акамон, акай Ҷаҳонгир, кассир монай, бисёр соат связь дай, номерора дар экран мемонем, занг бизанем. Ай ҳамаи территория метавонем харид кунем, билети электронӣ ҳастай, метавонем ки занг бизанем. Барои самолёт, барои поезд, барои автобус? Не, самолёт, поезд. Ба даруни Москва ҳамаи ҷош, ба тамоми шаҳрҳо, ба Дубай, Турсия? Ай Тоҷикистон, ай Россия, дуруни Россия, да Арабистон, Англия, ҷой дар. Хулоса, ба ҳама ҷоро иншоалло мехарам. Якум гаранти дасти Парвардигор, баъд ина ин бачаҳако хуб беташ метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Хако чӣ мегӯянд, мо ҳам рекламашо мекунем, ба Аллоҳ суми ҳеҷ кара ё намегирам, ё бародаро ҳастанд, и ҳам кӯмак ба шумо мешавад, ки бисёр маҳал билети не, ки билетҳои ё ман дигар ҷоро пас намезанам аз дигаро, Аллоҳ қасам, чӣ намешавад, фарқ мекунад, ба кадом хотир 2000, 3000 фарқ мекунад. Баъд мо метавонем, ки мақсад ина бародаро ҳастанд, барои ҳаҷ рафтан метавонед занг бизанед, барои салоҳ умра бо канал дорам бародар. Барои ҳиҷома. Ҳиҷома мақсад метавонед занг бизанед. Не ки ин рақамҳо фақат чиста барои билет. Хоҳиш мекунам аз ҳар як кадоми шумо, кадомед ки билет дар корта, ҳамай ғам нате, мардумам хов доранд, зиндагӣ доранд, зану фарзанд доранд. Бале, бале, бале. Ба он хотир. Не, акому куям гап мегӯем. Салому алейкум, бародарои азиз. Як бор дига номи канал, номи канали Авиакасса Мигрант. Авиакасса Мигрант. Омадем меҳмонӣ акай Бобоҷон, ҳиҷома кардем, хеле сабук шидем. Ҳама гапҳоро акай Бобоҷон зад. Хай. Канали Авиакасса Мигранта подписаться кунем. Канали ами акада подписаться кунем ва билетҳои худтонро харидорӣ кунем. Мақсад, кадом тарафе ки дилтон мехоҳад, ҳамун тараф яка билет мефурӯшад ба нархи арзон. Ҳазор раҳмат, бидонед, акара дастгирӣ кунем, пешравӣ кардест. Азизбек чӣ намегӯй, Азизҷон, Азиз? Ҳама гапҳоро яко худшон гуфтам. Барои ҳам любой ҷо рафтаниам, ҷои ён бошад, просто ҳамн рӯи экрана занг бизад, забыра, брат, любой ҷо мафлайта, билети ӯ дунёрам дорам. То ҳазл мекунам, бародаро, ҳаракат кунед, илтимос, занг бизанед. Аввал метавонед ки Тоҷикистон пурсиде, яъне ки Москва Тоҷикистон Домодедово прямой рейс, аввал ягон авиакассо санҷида, баъд ба ё муқоиса кунед, нигаҳ кунед нарха, ба амбическиян. Бале, ба амбическиян, баъд фарқият доранд, то есть 3-4 ҳазор арзон ай. Ва болошу, яъне ки фоизи кам мемонад, дӯстон. Аз барои Аллоҳ да, ӯ аз барои Аллоҳ. Точкамон дар адреси шумо чи ака? Инҷа нав шудаги, метро Шолковский. Яъне старый адреси ҳамун Салоҳи ҳиҷома биёе. Просто мо ҳамун вақти нови ҷо гуфтем, мардум мегӯянд ҷои нав судаги ҷоан. Яъне и дар и квартира будем, бо дигариш ҳам гирифтем, яъне инҷоро заманит карда истодем. Метро Молодежная, улица Первого мая. Первого мая, дом 29. Дом 29 биёе, иншалло. Адреса менависем. Билет, ҳиҷома, массаж, туҳфа, ҳаҷ, ҳама чизаро мекунем. Қуръон подарка менем го го, иншалло. Як даҳ қуръони дига дорем, метавонем биёе бигирешу. Я панҷ шаш бутылкаи замзам дига мондаги, ҳуҷум бардаги. Не ки шахсое ки, илтимос, ниёз дорем ба қуръон, ҳамаё мақсад биёе, не ки баъд бояд те сандуқ хоб кунад. Худо нигаҳдор. Саломат бошем.